салому алайкум бародарон, дӯстон, тамошобинони ютуб, хуш омадед ба канали мо. имрӯз дӯстон дар навори худ як саргови ҷӯшои фурӯшӣ ворид мешавад. Тамошо мекунем то охири видеоро. Иншаалло ки видеои мо навори хуб мешавад. бародаро, дастгири шумо, пешрафти мо бародаро, ҳамаи шумо хоҳиш мекунем канала дастгирӣ кунед. Мана мол суроғаи мо ноҳияи Хуросон бародаро. Мана мол да дуюм зор қарор дорад. Мана дандонша як бор нишон метем ба чакаш бародаро. тайлоқчака ғаноҷинака 4 рӯза. Мана 4 рӯз шуд таваллуд кардагиш. бардорша мана ҳамин рӯз мо банд кардем мол нав банд кардагим ша беҳад базебай. Мана дандони моло аҳамият метем. 4 дандона мана 4 дандона шо мана бикаша пистони хуб дора. беҳад мол мана ширш беҳад хубай 4-5 литр хеле бемалол акум бисёр ам доране ки мо мақсад гарантия камтар метем ки ба он хотире ки як одам тарбия карда бародаро наметавона ба мақсад мода мега ба мана мара фиреб кардан дурӯғ гуфтан ин гапҳо меша. бародаро, касоне ки ай мо гов харидорӣ кардага иншаалло ки камбудӣ боша. мо гуфтаистем ки дар ҳамин наворем 24 соат иншаалло ки камбудӣ намеша. алҳамдулилло ки нашида хайку одами молай ҳайвонай камбудӣ шуд. мо инсонем ҳамун одам кати муомила мекунем ки авай мо хафа нашавад. худо хоҳа мола харидорӣ мекунем бемалол, ягон камбудӣ надора. аҳлакакай мана олум кадеса мана мол озод истодагия бародаро мешинан бё исолша бха мешинан меҷӯшан ягон чи намега. мана хушрӯ аҳамият метем. мана ай дур мерам навор мекун бародаро. мана мола кам аҳлиша тамошо кунед. мана мол дуюм зоида қарор дора. мана пистони хуб дора. осон ҷӯшакай. мана ҳамин молоро бародаро ай ду канал харидорӣ кунед. олами говҳо, Илҳом деҳқон, ҳарду ҳами як канал ҳисоб кардан гиред, харидорӣ кунед. як канал бародаро миннатдорем, гап нест. миннатдорем, дуо мекунем ки баракат биёед дар фарзандотон, ай касбу кортон. мора дастгирӣ мекунед. пешрафти мо бародаро дастгири шумо. мана агар шумо чанқе ки дастгирӣ кунед мо ҳамун ҳар рӯза навормона зиёд мекунем. пистонша дида чӣ қадр осон мешавад. мана шириш тоза шидагия. як бор гашти мола тамошо мекунем, нархномаша гап мезанем, худоҳофизӣ мекунем бародаро. мана бикашан мана хушрӯ мола аҳамият битед базеби мола. мана ягон камбудӣ надора. масъалаи нархномаша гап мезанем. мана гӯш кардесед бародаро 17700 сум муомила дора. дастсафка ҳисоби канал мешавад. нархҳо иншаалло ки дастрасай хеле камбудӣ қимат нест. метавонед бародаро занг бизанед, харидорӣ кунед. боқӣ сарбаланду хонобод, тоҷикистон ба пеш. худо нигаҳбон.